Муслим, салом алейкум. Салом алейкум. Умедворам, хуби, сиҳат, саломат бошед. Раҳмат, дӯстон, умедворам, шумо ҳам бошед, хуб бошед, сиҳат бошед. Ташаккур. Фикр, назари шумо, бародари азиз, чанд соли дига мо тоқат мекунем ҳамин мусиқида? Чанд сол дига мо мерақсем дальше? Акмалҷон, агар ҳамин мардуми тоҷик ҳамин рӯз ҳама меқа номус ҳамуқа сахт гап мезанам, ки сидқ мегӯм, сахт гап мезанӣ мегӯям, баъзеш ҷурҳо мегӯянд, ки ту сахт гап мезанӣ. Даҳамҷа ман ҳар чӣ қа сахт гап мезанам, ки ҳамоно камтар бошад, ҳам номусшонро бардонам боло. Агар ҳамин хеле беномус шуда рафтан гиранд, ӯ Рустама бачашам мебуд, бар сари ҳамини бачаҳои мо ҳам ҳамтари зурӣ карда мегардад баъд. Чӣ кор бояд кард? Бибинда, бибиндами, отопление ра дар ҳамин тӯли 30 сол ҳамин рост кардан ягон мушкилӣ надошт. Ҳамун кӯҳна будагира мешид таъмир карда ба як мардум камтарак ҳам кумур аз худ монааст. Ин мардум чӣ гуноҳ карда буд дар пеши Эмомалӣ, ки қадар гунаҳгори вазмин шидан, ки 30 сол на свет, отопление ёрам қатъ кардан, партофтан, ҳамара қатъ кардан, гуфтан, ки бренаму кӯдакотон қатъи хунукида зиндагӣ кунед, дар дуруни битон ях кардаги, дар дуруни курпа, курпа тар мешавад, калата тай курпа мекунӣ, ҳавли даҳан қатъи хоб мекунӣ, хита гарм карда. 30 сол шид, қариб одамо анами аҳвол зиндагӣ доранд. Чӣ бало зади мардума? Просто чӣ бало зад, талаб намекунад? Мардум айби мардума худаш, ки ай ҳамун як ҷаноб тарошидану кимчи тарошидану ҳама чиза ба дастшон бурдан, дар дасти ҳамун додан худшон. Фарзандаш мебурод, гап мезанад, даҳаната пӯш, вай медонанд, мегӯянд. Даҳанат ки гап зани, даҳаната мебандад, пуштат ки гап зани, пуштата мебандад. Ин айб айби ҳамин калонои мо, ки имрӯз даҳани моро мебанданд, мо гап зада наметонем. Гуфти худо, ин кумуре ки ҳаст, ҳамин Тоҷикистон ҳама ҷоша гарм карда мешавад, ҳамин отопление система карда. Гуфти худо, ҳамин Қазоқистон, як ҳамин биёбони Қазоқистон мери, отопление дорад хонаош. Метонистай ку ҳамон мардум чӣ ба мон? Мо мегӯем, таърихи э дорим, таърихи ӯ дорим, таърихи чанд ҳазор солаҳо дорим. Ай пушти мо киё чӣ шуд? Куҷо ҳамо таърих, куҷо ҳамо донишмандо? Имрӯз модари тоҷик ягон донишманд таваллуд карда наметавонад. Чӣ бало? Ҳама дига ҳамара мебинӣ, хапай. Ин рӯз ду танамун блогерай, млогерай буромада, я ядригиш ҷангада, то ришта, то муллоша буромада, ҳамура гап зада, то муллора буромада, ҳамура гап задеста. Ту мегӯ, ватан фурӯхтӣ, рафтӣ уҷо. Э, ба номи Худо, охир як тараф нигоҳ мекунӣ, хандан мегирад, Акмалҷон, як тараф гириян мебиёд, ки охир ватаната хитоӣ да фурӯхт, овозта набуровардӣ. Куҷо гудак имрӯз ватанфурӯш шуда? Ду блогер разбор шуда, тамоми мардуми тоҷик маърифат надорад, ай пушти ҳамун давидеста. Ҳамун ватан очаш хунукида мурдеста, дар хонаш нони хӯрдан надорад. 30 сол отопление нест, як тоҷик гап назад. Як тоҷик гап намезанад. Чор ҳамун вакили айлоқ оварда, дар оғул маҳкам карда, ки хабай даҳанаш сумаша гирифтеста, зиндагиш рафтеста. Мардум ӯ як шиор доранд ино, ба фикрам, шикамам сер, дигаро ба ҳамун нагум упараша, ба дигаро кор надоранд. Шиора гирифта дар задай, шикамам сер, бачаш набер. Имрӯз поколение сеюм, чорум поколение ш маишат кардаста. Ин халқ ҳолиам дар азоба. Халқ, то камаратонро набандед, нахезед, ана мегӯям, фарзандтону фарзандшам дар азоб мешавад. Шуморо имрӯзам дер шудаста, хеста рафта инқилоб кардан нако, ай сари ҳукумат гирифтан нако. Дига ягон вариант инҷа дида намешавад, альтернативный вариант нест дига дар инҷа. Единственный вариант ҳамин ки мардум бояд бихеза, камар бандем, равем, ватан равем, тамом, як ватан обод кунем, созем ҳамун ватана. Айно ӯ ватана инҳо датаво ҷазир кардан, ки ҳоли тороз кардан хеле вақт мегирад. Бо имрӯз сеюм, чорум поколение рафтеста, дар Дубай, дар тамоми ҷо хонаву дар дорам, маишаташон ба дараҷаи олия. Парвошон намебиёд. Ӯ ғулом, ғуломо кор кардаеста, мо маишат мекунем. Мардум агар номус накунанд, Акмалҷон, ин 30 сол, 60 солу 100 сол мешавад. Он рӯз худат гуфтӣ, ки як Амир Олимхон 300 сол ҳукмронӣ кардам, оилаш иш ҳам ҳамтарӣ мекунад. Ин ҳамаш зависит ҳамин мардума. Амир Эмомхон, Амир Эмомхон мешава. Ӯ Амир Олимхон будиш, Амир Эмомхон. Ҳамуро мегӯм, ки зависит ай худи мардума. Имрӯз агар буфора зиндагӣ кунед, 100 соли дигар зиндагӣ мекунед ҳамтарӣ, бе свет, бе об, бе ҳамун. Имрӯз бечора мардум говам надора, маҷбура, гуфти худут, мера ай фермаву ай дигар ҷо мехарам, мебиёрам, месӯзам ҳамура. Мадам якчанд одам навишт, ки дар ҳамун бораи ду дуна блогер тан як фикр назар бугӯ, ягон чи бугӯ, акая эфир ка. Хай, ман мефаҳмам, ҳамаи ӯ аз тарафе бигӯем, ки дӯстӣ намегам. Баъзе инсоно хиёл мекунанд, ман гуфтан қатъи ё ногуфтан қатъи масъала як чиз аст да. Ман гуфтан қатъи, ногуфтан қатъи масъалаи он инсоно ҳал намешавад. Яъне ки мегӯянд ку, зани шуш, ба узбекӣ мегӯянд, эр хотину урушӣ мегӯянд, докалатан қурушӣ. Яъне ки ҳамн ки вақте ки ду инсон ё ду рафиқ ё ду дӯст ё зани шавҳар ки ҷанг кард, ахмақ ҳам сеюм одамае, ки дар байн медрояд. Бале. Солҳои ҷангда як тараф Ҳизби Наҳзати Ислом буда, як тарафи дига, бигем, Ҳизби Коммунистии Демократии Тоҷикистони имрӯза, Ҳизби Коммунистии Демократии Тоҷикистони имрӯза, халқӣ нестанд ё коммунистиянд. Баъд дар ҳаму мобайн ҳаму кӯда як бобо хона доштааст, як одами калонсол. Баъд ё мезадан, мегирифтанд минтақара, мерафтааст бобо, хай, гӯсфанд мекиштааст, ба ёро авқот медодааст. Бо бош мегирифтанд ӯ минтақара Ҳизби Наҳзати Ислом, бо вода гӯсфанд мекиштанд. Баъд як рӯз ҳаму кадомиш пурсидааст, ки бобо, ина мо хай Ҳизби Наҳзати Ислом мусулмонем, ӯ хай ки Ҳизби Коммунисти Демократиянд, ҳами ӯам иҷара мегиранд, мо ҳам мегирем, дусе бор шид нон намакта хӯрдестем, ҳамин рафтор, ахлоқ, бигем, кирдори кадоми мо хуб аст, кадоми мо хубтар ҳастем? Мисол, ӯ бачаҳо хубанд ё ки бачаҳои мо хубанд? Гуфтанда, ӯ бобоам гуфтааст, ки ана ҳартонам хубем, бачам. Дар ҳамин ҷавонӣ ман ахмақ будам, ки ҳаминҷа хона кардам, рашоти ҳам ҷанга нагирифтам. Барои ҳамо коме ки дар байни ӯ дохил мешавад, яъне ки дар байни зани шавҳар инсоне дохил мешавад, ӯ ахмақ инсон аст. Ва касе дигарам дар байни, бигем, ки ҳамхел ду дӯст ё ки ду рафиқ ҷанг мекунад, дар байниш дохил мешавад, тем более сенсатсия хита дар интернет биромада реклама кардан, дуюм ахмақи инсон аст. Ва сеюм ахмақе ки ҳамон инсоне ҳаст, ки ҳамун камбудиро пештар медонад, гап намезана, мисли ки кира Иззат ҳамона, гӯё ки Иззат ҳамон ҳамаро кидать мекардааст. 100 сол Иззат ҳамон кидать мекард, агар дар берун мебуд, ҳеҷ кас даҳанша ҳуй намекард. Ва як рӯз агар Иззат ҳамона бурдан, маҳкам кардан, ҳама пишти дарахто биромадан, ки Иззат ҳамон мо рафан. Ҳамин ҷам ҳамо дида мешавад, ки ҳами қарӯз иншам хуб буд, ака буд, уш додарҷон буд, орзу мекарданд. Имрӯз ишам биромадан, о, ту фалон вақт боботи тари буд, ана момати найтари кардагӣ буд, ана намедонам, харотон, бигем, тухмиш кажела буд. И бовар кунед ку, ман интернета дида мегум ку, баъзан вақт ҳамун тоҷикистонӣ будагим да изо кашидам ё бани жизн гӯя дуташ ман да навиштан, ки ака, фикр назар та бугӯ. Гуфтам, мара гӯш ки, бародарам, биё, ман дар ҳамҷа ҳечи намегӯм. Ман ҳамин мегӯм ку, шармам мебиёд, ки мардум мӯйсафедшам мебурод, ҳамун гӯдак ҳақорат дорад, ишам мебурод, ришиш то миёнаша мебурод, ҳақорат кардеста. Ақл набошад, ҷон дар азобай. Мега, 30 сол отопление надоранд, якташ биромада нагуфт, ки э бача, як зимистон да мо 30 сол аст отопление надорем. Хист аст чун ҳамин дар Тоҷикистон дута чиз сенсатсияи вазмин шид. Яке Сурайё Қосимова буда, шу кард. бале бале Бигем, ки сенсатсияш ай тамоми праздникҳо ва хайри худои Эмомалӣ, мурдаву зиндаи Эмомалида, ба фикрам, Эмомалӣ бимра, иқа сенсатсия намешавад. Ва дуюм бор сенсатсия ҳомиладор шидагӣ шида. Чӣ қадар, бигем, сенсатсия шид, тамоми расона, блогерам гап зад, муллоам гап зад, муллогерам гап зад, жухат ҳама навишт, ҳама. Ва дуюмин чизе, ки ҳамин сенсатсия шид, бигем, ки ҳамин ду ҷавони Тоҷикистон. Ман ростӣ, агар ҳамчун тоҷикистонӣ бугум, ана адекватный ҳастанд. Мисол, баъзан ҳолатҳо ҳардаш ҳарчун аҳсананд, қанчуна бизананд. Ман ягон дар фаъолиятшонам зиддиятӣ надорам, дар пешравишонам. Ва ягон вақт медурам, тамошоам мекунам баъзе видеошона. Молодецанд, ҳардушам молодец ҳастанд. Хаяку конфликт, ки байни худшон ҳастанд. Аввалан, хаяк ҳардушам иштибоҳ карданд, ки ин чиза интернетӣ карданд. Ира метонистанд, ки по-братски. Ман гуфтам, ки хаму Рустам Эмомалӣ да обращаться кунанд ин масъаларо. Рустам Озода, Озода, Озода ё Эмомалӣ Раҳмон ҳатман, гуфтам, ин хеле мушкилиҳоро ӯ ҳал мекунад, ҳоҷияти дигар берун бировардан нест. Ман мегӯм, ки ҳарчун молодец, ҳартон қандтона бизанен. Ана омад барои ҳардуд, на барои ҳардуд, ба ҳар як инсони фарҳангӣ, инсони санъати ҳақиқӣ дора, фарҳанги ҳақиқӣ дора, шоу бизнесда, бигем, як ҷои худша пайдо кардагӣ аст ва пайдо карда истодааст ва оянда ҳам пайдо карданӣ ҳастанд, дар онҷо пайдо мешаванд. Ба ҳамашон омад. Бигем, ки кӯшиш кунем, ки обрӯи Тоҷикистон поён нашава. Ба ҳар ҳолат ба чизҳои ахмақӣ даст назанед. Ба маданият, ба культурный маданияти тоҷикӣ, фарҳанги тоҷикӣ марҳамат, пеш биред. Ман баръакс фахр мекунам аз мардуми мо, ки аз як деҳот, аз як қишлоқ ё аз як шаҳр, аз як ноҳия ба кӯшиши худшон, бигем, давлат кӯмак намекунад, ба ҳамун талоши худшон дар як сатҳи уровни меян, мерасанд. Ман мегӯм, аҳсан, бародаро, чӣ дар соҳаи спорт бошад, чӣ дар дигар ҷо бошад, новобаста аз фикри ақидаи ӯ, ки ӯ тарафдорӣ аз ҳукумат мекунад ё аз ҳизби Наҳзат мекунад, ё аз дигар ҳизб мекунад, ё аз ман мекунад, новобаста, инсон озод ҳаст, метавонад, ки аз ҳар тараф тарафдорӣ кунад. Ин иштибоҳ ҳаст, ки ин рафтори Эмомалӣ ё бо мани ё душмани мани, ин хатотарин иштибоҳи Эмомалӣ аст. Ва ман барои ҳама мегӯм, ки ҳамватанои азиз, ин корро накунед. Як инсон метавонад, ки бо шумо ҳамфикр бошад, як инсон метавонад, ки зидди фикри шумо бошад, аммо ӯ ҳамватани шумо аст. Яъне муҳимтарин чизаш ин ҳамватан будан аст, яъне ту дар як ватан ҳастӣ. Дигар ӯ фикри ӯ, гуфти, ҳамун гапҳо боша, рост мекунад, хато мекунад, ина киям омада.